ҳамарӯза аз соати 5 саҳар то 12 шаб нақлиёти партовкашон фаъолият дорад. онҳо барои тоза кардани шаҳр аз партов хизмат мерасонанд. корхонаи воҳиди давлатии коммуналии хизматрасонии нақлиёти санитарии шаҳри Хуҷанд ягона корхонаест ки дар шаҳри Хуҷанд барои тоза кардани шаҳр аз партов хизмат мерасонад. онҳо ҳар рӯз дар 3 баст фаъолият мекунанд. басти якум аз соати 5 саҳар то 12, басти дуюм аз соати 13 то 17 ва басти саввум аз соати 17 то 12 шаб мебошад. зимнан мо дар як ҳафта 2 маротиба ва дар як моҳ 8 маротиба тамоми партов қуттӣ, партов нуқтаро бо маводҳои махсуси безараргардонӣ, ин гипохлорид натрий ва хлор безараргардонӣ карда истодем. ҳам партов қуттӣ, ҳам партов нуқта ва ҳам тамоми нақлиётҳои мо безараргардонӣ карда мешавад бо маводҳои махсус. инчунин дар вақти партовҳоро аз ҳудуди шаҳр ба партовгоҳ бародан, дар партовгоҳ низ худи партов безараргардонӣ карда мешавад. дар тамоми миқёси шаҳр зиёда аз 175 нуқтаи партов мавҷуд аст ки аз тарафи корхонаи мазкур аз партов тоза карда мешаванд. дар ин нуқтаҳо зиёда аз 900 қуттиҳои партовӣ барои партофтани партов гузошта шудааст. ҳамарӯза партовҳо аз шаҳр берун бароварда ба ҷойҳои махсус ки берун аз шаҳр ҷойгир аст. дар ин вазъияти пандемия ҳангоми берун аз шаҳр баровардан онро аввал дезинфексия мекунанд. аз мардуми баландмаданияти шаҳри Хуҷанд эҳтиромона хоҳиш менамоем ки реҷаи баровардани партовро риоя кунанд. риоя мешавад, лекин аз тарафи баъзе шаҳрвандон реҷаи баровардани партов риоя карда намешавад. вақти баровардани партов аз соати 5 дар як рӯз 2 маротиба муайян карда шудааст. аз соати 5 саҳарӣ то соати 7 саҳар. басти дуюм бошад бегоҳ аз соати 5 то 9 бегоҳ муайян карда шудааст. инчунин аз тарафи кормандони корхонаи воҳиди давлатии коммуналии хизматрасонии нақлиёти санитарӣ Қуттиҳои Партовӣ баъд аз холи кардан аз партов бо маҳлулҳои махсус дезинфексия карда мешаванд. боз як чизро бояд қайд кард ки аз тарафи Мутахаасисон дар 6 моҳи охир 687 сагҳои бесоҳиб безарар гардонида шуданд. дар моҳи июн бошад шумораи сагҳои безарар гардонида ба 217 мерасад. мутахаасисон иброз намуданд ки сари вақт напартофтани партов барои паҳншави бемориҳои сироятӣ мусоидат мекунад. барои ҳамин бояд партовҳоро сари вақт бурда ба ҷойҳои муқарраршуда, яъне қуттии партовӣ бурда партов. шаҳри азизамонро тозаву озода нигоҳ дорем. гузориши меҳрангези абдуаҳад ва юсуф юнусов барои барномаи тиловатии хабар.